дар ин канали обгузари мавсимӣ ҳамасола дар фасли баҳору тирамоҳ селҳои зиёд омада барои рафту омади сокинони ду деҳа монеа эҷод мекард. онҳо барои ба дигар манотиқ гузаштан аз роҳҳои тӯлонӣ истифода мебурданд. ҳамин аст ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ватандӯсти ин гӯшаи кишвар сохтмони як пули калон ки дарозиаш 42 метр ва паҳнояш бошад 5,5 метрро ташкил медиҳад муташаккилона ҷараён дорад. бояд гуфт ки сохтмони ин иншооти ҳаётан муҳимро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди кӯпруксозии пайванд бо ҷалби зиёда аз 50 нафар коргарон ба маблағи 2 млн 800 000 сомонӣ барҳуда дорад. сохтмони ин пулро мо 25 июли соли ҷорӣ оғоз намудем. то имрӯз пояҳои кӯпрук бо баландии 9 метр бардошта шуданд ва дигар қисмҳои муҳандисии он тайёр мебошад. ин сохтмон албатта дар равиши иқдомҳои созандаи президенти мамлакат пешвои миллатамон эмомалӣ раҳмон сохта истодаем мо. бояд гуфт ки ин иншоот аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ин гӯшаи кишвар сохта то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардуми инҷо тӯҳфа карда мешавад. фасли баҳор тирамоҳ ҳамин хел обои калон мебиёд, сел меомаданд. гузаштан бисёр душвор мушкил мешуда. мана имсол дастгири ҳукумат қатӣ ҳаминҷо якҷоя шуда соҳибкоро қатӣ тасмим гирифтем ки ҳаминҷо як кӯприги вай сохтан худо охат мана рӯзҳои наздик то ҷашни истиқлолият ба ҳамин кӯприга супоридан ба ҳаракат карда истодам. дар ин иншооти муҳими минтақавӣ ки корҳои сохтмонӣ дар он бо сифати баланд идома дошта ҳамаи шароитҳои барои пеш бурдани корҳои сохтмонӣ пешбинӣ гардидааст то ки сохтмончиён дар муҳлати муайян гардида корҳои сохтмониро пурра ба анҷом расонанд. раҳмат ба мақомоти ҳукумат ки ҳамин корро ташкил карданд. раҳмат ба соҳибкорони ҷамъе ки ноҳияи Турсунзода ҳамашон сарҷамона ҳамин кӯпри сохтмони кӯприда фаъолона иштирок карда кӯмаки худашонро дариқ надошта актив иштирок карсоданд. мана масофати қариб 200 метрда ҳозир сохтмон рафта истода ғайр аз кӯпри бо иҷа як роҳ дигар намуд карда истоданд ки якдигар мошиноба халал нарасона. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чунин корҳои ободониву созандагӣ дар ҳамаи ҷамъияту деҳоти шаҳраки Турсунзода муташаккилона ҷараён дорад.